Ай хок омадаем, мо ба хок мерем. Оқибати ҳамон ана бародарои азиз, бинем ки афтод романдарини лаҳат. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Салому алайкум, эй аҳли сабур, ва алайкум ассалом, эй аҳли қабур. Худованди бузург ҷои ҳамата ҷаннат кана. Қиёмат наздик. Гузаштагони қабур ва дӯстони азиз, бародарони қадрдон, баъд аз намози бомдод болои деҳаи Самтуда, ина қабристон, ин омадем мо инҷода бо ҳамроҳи амакиёму бачаҳои амакиву ҳама каса якҷоя қабри як амакмона, амакие ки сутуми оиламон буд, аморо қабрша кандастем. Иншоалло ки хай Худованд бандагиро ба ҷо овардану Худованд ҷошонро ҷаннат бигардона. Ман танҳо барои ин нишон додаистам, ки қабра чӣ хел мекананд ва қабри зана чӣ хел мекананд, қабри марда чиқирию пастию ҳамаша ман барои шумо нишон метам. Бародарои азиз, Худованди бузург ҳаматонро нигоҳбон боша. Нигоҳ мекунем, дӯстони азиз, ани хел дарозиша 1,60 мегирию итариша, мақсад, итаришам 1,60, як ба 1,60, 1 ба 1,60 мегирӣ. То ғули бикан. Бародарои азиз, мо корро сар кардем. Иншоалло ки бо мо шумода нишон метиҳам ки Бисёр накан, бисёр накан, дига ам ҷошо биги, дорона бикан. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дӯстони азиз, вақте ки марда меканӣ, то анамин миёнбанда меканӣ, зана то аврат меган ку, то синабанда. Банам хоз мо бояд то анамин рости нофоно биканем. Мерем. Азиз, яъне инҷа қабрай, инҷа поймончак мекунӣ, якта, мақсад, дута. Ин омаде мо то рости, мақсад, ина миён мона, то ҳами роста кандем. Анинҷа лаҳат мекунад, у тараф дурун дурун мекунад, ҷое ки одама хоб мекунӣ, ҳам руша тараф қибла мекунӣ. Ҳам ҳоли бо ма шумода нишон медиҳам. Бояд ҳар як мусулмон, ҳар як мусулмон ҳафта қабр бикана, ҳар як мусулмон. Амаки, биё. Биё, биё, биё. Мардикан меган, турко мерам. Биё. Биё, биё. Ҳамки гап зан охи. Ҳа, дӯстони азиз, инҷара лаҳат меканам дурунда. Иншоалло ки насибда боша, кандем, мо шумода нишон медиҳам. Мана, дӯстони азиз, мурдара ба по, ба пош мегиран, меоран, ис тарафи ус роз мекунану ис тарафи сарша. Ина биё, бо мерем тараф, ман нишон метиҳам. Ина ҳамин боло. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина намхе мардара мегире, ай почош, мақсад, ай боло меқапан, почош хата рост меори, почара меори, иси тарафи поён, почара тарафи поён мемонӣ, сарша тарафи усу, рӯша тарафи қибла, ҳамун тараф қиблаи. Бародарои азиз, ина дар куҷое бошед набошед, ҳам вақт дар хизмати халқ бошед, дар хизмати ҳамдигар бошед, қадри ҳамдигарро бидоред. Ай хок омадаем, мо ба хок мерем. Солат будам, оҷа омада будам. Ана, дӯстони азиз, ана. Ана, дӯстони азиз, бинед, иҷара лаҳат мегӯянд. Ина медрои, ҳами хел ӯ тараф тарафи сара, тараф тарафи по. Ҳамин камтараки хечхе дидеста, ин тараф бора мекунию рӯ тарафи қибла, мисли қибла, рӯро тарафи қибла мемонӣ. Мард боша, агар мард боша, рӯша ҳуй мемонӣ, почоша ҳуй мекунӣ, рост такак мемонӣ, хушрӯ манаҳаша ҳуй мекунӣ, хушрӯак рӯша тарафи қибла мегардонӣ, мемонӣ, меиста. Чимо ҳастанд ку, чима мемонӣ дар таи сараш, меиста. Ана зан бошад, як тарафи румола и хел ҳуй мекунӣ, як тарафи румола рӯша маҳкам мемонӣ. Инам тари, бародарои азиз, ина оқибати ҳамон намияй. Барои ҳам қадри ҳамдигарро бидонем, боқӣ тансаат хонобод бошен. Ана ку, ҷомиҷон, ту ай субҳ як роз бикашон ку, амакимам қадр чени қадима, агар туғри шида боша, хоб мерем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ин афтоб дуромада, дидӣ, дри лаҳада ин афтоб тайси бизарака ҷомиё. Дӯстои азиз, нахе поча роз мекӣ, нахе ба ҳазор ина кушотаки хушро хе медара, хоб мерам. Ана Оқибати ҳамон намеяй, бародарои азиз. Бинен, ки афтоб дуромад даруни лаҳат. Барои ҳамин фақат қадри ҳамдигарро бидонед. Дар куҷое бошед, набошед, ҳурмати ҳамдигарро бидонед. Фақат дар ишқи илоҳӣ бошед, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Худованд ёру мададгортон. Худованди бузург амаки моро ҷошонро ҷаннат кунад, гӯршонро пурнур бигардонад. Зинда бошад.